салом ба шумо дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Necatop. Ба як навори дигар аз канали Necatop хуш омадед. Дар ин навор ба шумо лаҳзаҳои шармовар барои рӯзноманигоронро нишон медиҳем, ки онҳо дар Пахши Мустаким ба амал омадааст. Бардоштани либос, пӯсаи хабарнигор, хӯрдани туб ва чанд лаҳзаҳои дигарро бубинед. Агар навор ба шумо маъқул шуда бошад, пас лайк монед ва ба канали мо обуна шавед, зангуларо низ инчунин пахш намоед ва мо бошад роликро сар мекунем. Рафтем. Дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ чемпионатҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо аз 1x барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имкон доред, ки бо промокоди мо яъне нека дар аввалин пардохт соҳиби 5000 рубле гардед. Маълумоти бештар дар комментария. Ин имкониятро набояд аз даст диҳед. Печидани пои зан. Ин барнома дар яке аз телевизионҳои Фаронса аст. Ин ду зан дар як барнома иштирок доранд ва яке баъд аз дигаре ба саҳна меояд. Аммо вақте дуюми ба сари саҳна омадан мехост, пояш печиду наздик буд, ки биафтад, аммо тавонист, ки худро идора карда барномаашро давом диҳад. Рафтам ба зери миз. Дар шабакаи ABC News се меҳмон даъват шуда ҳамроҳи ровии барнома дар бораи як мавзӯъ суҳбат карда истода буданд. Зани мобайн аз ровии барнома хост, ки дасташро наздик биёрад. Наздик ва боз ҳам наздиктар, ки дар ниҳоят ӯ афтид ва ба зери миз рафт. Онҳо барои баромадан аз ин вазъият аз ровӣ хостанд, ки мавзӯи баҳсро иваз карда дар бораи обу ҳаво сухан гӯянд. Hey, you know what? Lean over here just for a second time. No, further. Come on, stick your hand out because it's time to get your pinch. Oh, well, so much for that. Go on with the weather. Go on. I'll go ahead and do the weather right now. Let's talk about it and let's take a look. Ошиқ шудани рӯзноманигор. Рӯзноманигоре ба номи Майк дар бораи гармии ҳаво маълумот медод ва мегуфт, ки мардум ба ҳар роҳу восита кӯшиш карда истодаанд, ки худро салқин нигоҳ доранд. Ҳамин замон ӯ дид, ки дар қафояш ҳавзест, ки дар он ду зан худро салқин карда истодаанд. Бечораи рӯзноманигор ба сад дил ошиқ шуду забонаш печид ва ҳатто мавзӯи суҳбаташро фаромӯш кард. Well, Judy Kristen, with triple digits expected tomorrow, we may see scenes even more like this. People trying to beat the heat and trying to stay cool. And tomorrow, and people. додани ҳамён. Зане расида омаду ҳамёни холиро ба киссаи рӯзноманигор гузошт. Шояд ин як намуди эътироз ва норозигӣ бошад ва шояд ин зан зиёд шароб нӯшида бошад. I think you need to know somebody has lost $3. Really? Can you find that to the rightful owner? I probably wouldn't be able to find them. But if you give it to the security guy... No, it's important. How dare you? Channel 9, No, that's true. he needs to know. That's not his wallet. He needs to find... дар оғӯш гирифтан. Ду зан дар саҳна қарор доранд. Ин замон марде омаду ҳардуи онҳоро дар оғӯш гирифт. Барои ин зан дигар чизе намонда буд, ки дидан нашуда бошад. гирифтани баландгӯяк. Рӯзноманигор дар рӯ ба рӯи камера суҳбат мекард, ки марде омаду баландгӯякро аз дасти ӯ гирифту дод зад. Ин гуна одамоне, ки халал мерасонанд, зиёданд. рӯзноманигор ва штур. рӯзноманигор дар назди штур буд ва суҳбат мекард, ки ҳамин вақт наздик буд, ки штур сари ӯро аз танаш, яъне хай худатон фаҳмидед. Бале, ин кор ҳамеша шуданаш мумкин аст. Тамошобинони гиромӣ, метавонед дар зери комментария чӣ фикре ки дошта бошед бинависед ва мо роликро давом медиҳем. Ay sağından solundan da. Hey, Ayfer iyi misin? Ha, Neyle atmak istedi canlı yayında? тамошобинони гиромӣ, чиқале ки медонем, мо хелаша ширкати Азия Маркета ба шумо тавсия додастем. Ширкати Азия Маркет ба шумо дориҳои гиёҳиро пешкаш мекунад. Агар шумо риш баровардан хоҳед, ё ин ки мӯи сар баровардан хоҳед, ё ин ки простатит хунукзадагӣ дошта бошед, ё ин ки мехоҳед ки муҳлати ҳамхобагия дароз кунед, ё ин ки ягон касалии дига дошта бошед, тамоми намуди гиёҳҳои дориҳия дора ва метавонед шумо аз ҳамин ширкат танҳо дорои оригинала дастрас кунед. Агар айноми канали Нека гап занед, бо ба шумо мисол скидка мекунам. Афтодани тасма. Ин зан ҳам шуда
тасмаи сурхеро бардошт ва мард гуфт: бале, пахши мустақим аст, ин гуна ҳолатро мешавад. асбоби сабти овоз ки дар миёни зан баста шуда буд кушода шудааст. What happened? Oh, you lost? Did you lose something? This is live TV. This is live TV. This happens in live TV. Her mic pack just fell off. My clothes are coming off. This is crazy. Oh. Anyway. What we have to do is traffic first, you guys. Yeah. Should we go to? Let's go to traffic first. You get yourself. бархӯрдани тӯб ба сар. ин рӯзноманигор дар майдони футбол аст ва суҳбат карда истодааст ки яку якбора тӯб ба сараш бархӯрд. худи ӯ гуфт: дидед дар майдон чӣ шуданаш мумкин аст. Coordinator Tom with Did you guys just see that football? кашидани гӯшак аз гардан. ин се нафар нишастаанд ва дар бораи мавзӯъ суҳбат мекарданд. яке аз онҳо мегӯяд ҳарорати берун 29 дараҷа аст, аммо дигараш сухани ӯро бурид ва гӯшакро аз гӯшҳо ва гарданаш дур кард. гуфт ки суҳбати худро давом диҳед. All right. Does it get dark? 29 degrees out there right now. And, yeah, cooling down. Yeah, we got it. The chill is letting up, but the chill is not completely gone. Chill. I'm sorry. And the chill has got a kink in your neck, huh? You gotta. Good. I got. Never mind. Forget it. I thought it was just the tight button, but never mind. Can we just? майдони футсал. рӯзноманигори BBC News дар майдони футсал буд ки ҳамин вақт тӯб ба пушти сараш бархӯрд. ӯ дод зад ва аз студия хандида гуфтанд: ҳеҷ гап не, як навор барои YouTube тайёр шуд. Oh my word, Chris Mitchell, that will be a YouTube sensation. Live on the BBC News channel. We just love it. Are you all right, love? Is your head all right? I'm absolutely fine. Let's leave it. I'm lying about that. It's been a long. бардоштани либос. оё фикр мекунед ки то ин андоза ҳам шавад? дар пахши мустақим зан истодаасту мард либоси ӯро бардошта зерашро мебинад. зан ҳам чизеро нагуфту ҳарду хандиданд. бусидани рӯзноманигорон. чанд ҳолатеро бинед ки дар он рӯзноманигорон бусидаанд. ин марди бузургҷусаеро бинед ки бо як бусааш бечораи духтарро тарсонд. баъзеҳо бусида метавонанд, баъзеҳо наметавонанд. баъзе рӯзноманигорон ҳам аз ҳамин кор хурсанд мешаванд. ин мавридҳоро бубинед, худатон хулосаатонро бароред. саҳнаҳои тӯб хӯрдан. аз ин наворҳо фаҳмида мешавад ки ҳама нохушиҳо барои рӯзноманигорон иттифоқ меафтад. ин мавридҳо ҳам шоҳиди ҳамон гуфтаҳост. ба андешаи шумо аз кадоме аз ин мавридҳо бисёртар барои шумо ҷолиб буд ва хандадор буд? ва дар ҳаминҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон, дар канали Necatop обуна шавед ва то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.